Аз 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё чизе шунидаед ва ё шунидаед, ки 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё дар куҷоҳо қарор дорад? Муҳимаш ин, ки аз ин 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё якеаш дар Тоҷикистон ҷойгир аст. Ин як фахри мардуми Тоҷикистон аст, ки дар топ 10 масҷиди калонтарини рӯи дунё як масҷиди Тоҷикистон ҷои муайян дорад дар калонияш. Хулас, то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва ҳама чизро хоҳед донист. Умедворам, ба шумо хуш бигзарад. Бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов. Салом алейкум! Лайк ТЖК тақдим мекунад. Бо мо бошед ва обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед. Ҷумъа масҷид ҷойгир аст дар шаҳри Деҳлӣ. Сохтумони пешрӯи Деҳлӣ ё Ҷумъа масҷид дар давраи ҳукмронии Шоҳ Ҷаҳони як, подшоҳи империяи Моғол, оғоз ёфт. Номи ӯ бо туфайли сохтумони масҷиди боҳашамати Тоҷмаҳал бо фармони Ҷаҳон ба таърих ворид шудааст. Сохтумони ин масҷид соли 1650 оғоз ёфта ва соли 1656 дар муддати 6 сол ба анҷом расидааст. Маҷмӯаи масҷид бо девори баланди сурх ба чор манора иҳота шудааст. Дар ин масҷид то 25 ҳазор одам метавонад намоз хонад. Масҷиди Шайх Зайд ҷойгир аст дар шаҳри Абудаби, Аморати Муттаҳидаи Араб. Масҷиди Шайх Зайд на танҳо бо андозааш, балки бо зебогии аҷибаш машҳур мебошад. Ин яке аз ороишоти асосии пойтахти Аморати Муттаҳидаи Араб, шаҳри Абудабӣ мебошад. Масҷид бо ороиши дохилии худ касро ба ҳайрат меорад. Барои ороиши биноҳо санги мармар ва дигар сангҳои ранга истифода шудааст. Илова бар ин, дар ин ҷой бузургтарин ва бошукӯҳтарин лоиҳа ба ҳисоб меравад. Майдони масҷид 22 ҳазор метри мураббаъ аст. Сохтумони масҷид соли 1996 оғоз шуда, то соли 2007 анҷом ёфтааст. Дар ин масҷид то 40 ҳазор одам метавонад намоз хонад ва чор манораи баландиаш 107 метрӣ дорад ва дар ин масҷид калонтарин қолини рӯи дунё партофтагӣ аст. Масҷиди Алсолеҳ бузургтарин масҷид дар пойтахти Яман, шаҳри Сана мебошад. Масҷид бо фармони президенти аввали кишвар Али Абдулло Солеҳ асосан бо пули шахсии худ, тақрибан 60 миллион доллар, сохта шудааст ва номи ӯро дорад. Масҷид бениҳоят зебо аз шаш манора дорад ва 100 метрӣ баландии манораҳояш мебошад. Доманаҳои зебои ороиши маҷмӯаи намудҳои гуногуни сангҳо, аз ҷумла базалтҳои сиёҳ ва сурх, оҳаки сафед ва сиёҳ, бо тирезаҳои витрежӣ оро дода шудааст. Сохтумони ин масҷид соли 2008 ба истифода дода шудааст. Масҷид аз маҷмӯи биноҳо иборат аст, ки бузургтаринашон барои намозҳо беш аз 27 ҳазор метри мураббаъро дар бар мегирад. Толори асосӣ то 44 ҳазор ҷойи намозгузорӣ дорад. Масҷиди Бадшахӣ дар миёни асри 17 дар шаҳри Лаҳори Покистон бо фармони ҳокими охирини сулолаи Моғул сохта шудааст. Масҷид дар платформаи баланде сохта шудааст, ки аз болои шаҳри кӯҳна баланд мешавад. Андозаи ҳавлии масҷид 159 ба 527 метр мебошад. Масҷид ҳашт манораро дар бар мегирад. Манораҳои масҷид ба 62 метр баробар аст. Дар ин масҷид то 60 ҳазор намозгузор метавонад намоз гузорад. Масҷиди Ҳасани ду дар калонтарин шаҳри Марокаши Касабланка ҷойгир буда, на танҳо бо миқёси калон, балки бо зебогии худ таассурот мебахшад. Манзараи зебои уқёнуси Атлантик мустақиман аз толори бузурги шишагини бино дида мешавад. Дар масҷид ҳудуди 105 ҳазор нафар намозгузор намоз хонда метавонад. Масоҳати замини масҷид 9 гектарро дар бар мегирад ва дар масҷид 800 миллион доллар барои сохтумони масҷид сарф шудааст. Бузургтарини масҷиди Осиёи Марказӣ дар Тоҷикистон дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда, аз чор манораи баландиашон 65 метрӣ, гумбази 47 метрӣ, толори бузург, толорҳои хурди намозгузорӣ, китобхона ва утоқҳои сершумор барои ҷаласаҳо иборат аст. Дар ин масҷид 100 то 115 ҳазор нафар метавонад дар як вақт намоз хонад. Хишти аввали сохтмони ин масҷидро Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 дар рӯзҳои таҷлил аз 1310-солагии Эмоми Аъзам, пешвои мазҳаби ҳанафӣ, гузошта ва моҳи октябри соли 2011 низ аз маҳалли сохтмон дидан карда буд. Дар гузашта мақомот гуфта будааст, ки сармоягузори аслии ин масҷиди бузург давлати Қатар аст, ки танҳо барои сохтумони ин масҷиди бузург 70 миллион доллар ҷудо кардааст ва Тоҷикистон ҳам гуфтааст, ки барои бунёди ин масҷид 30 миллион доллари дигар Тоҷикистон додааст. Масҷиди Истиқлолият Индонезия ё ин ки Истиқлол бузургтарин масҷид дар Осиёи Ҷанубиву Шарқӣ. Дар соли 1949 Индонезия истиқлолият ба даст овард ва бо мақсади ин ҳодиса тасмим гирифта шуд, ки дар пойтахт чунин як бинои бузурги динӣ бунёд карда шавад. Сохтумони ин масҷиди бузург соли 1961 оғоз ёфта ва соли 1978 ба истифода дода шуда. Замини масҷид 10 гектарро ташкил медиҳад ва дар сохтумони масҷид 12 миллион доллар сарф шудааст. Дар масҷид зиёда аз 120 ҳазор намозгузор метавонад намоз хонад ва ин масҷид дорои як манора мебошад, ки манора баландиаш 96 метрро ташкил медиҳад. Масҷиди Файсал дар пойтахти Покистон шаҳри Исломобод ҷойгир аст. Сохтумони масҷид аз ҷониби ҳукумати Арабистони Саудӣ маблағгузорӣ шудааст. Масҷид дар минтақаи зебое ҷойгир аст. Мавриди зикр аст, ки тарҳи он аз меъмории анъанавии масҷидҳои мусулмонон хеле фарқ мекунад. Бештари иншоот дар хайма ба хайма купруки беруна монанд аст. Тарҳи масҷид ҳангоми сохтумон норозигиҳои зиёде ба бор овардааст, аммо пас аз анҷоми сохтумон муноқишагарон иқрор шуданд, ки хато карданд. Масҷиди Файсал тақрибан 300 ҳазор намозгузорро ҷой карда метавонад. Дар сохтумони масҷид 130 миллион реали арабӣ сарф шудааст, яъне пули Арабистони Саудӣ. Соли 1976 сохтумони масҷид шурӯъ шудааст ва соли 1986 ба истифода дода шудааст. 4 манораи баландиаш 90 метрӣ дорад ва замини масҷид 5000 метри мураббаъро дар бар мегирад. Масҷиди Набавӣ дар шаҳри Мадинаи Арабистони Саудӣ қарор дорад. Дуввум муқаддасоти ислом ба ҳисоб меравад. Қабри пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам ҳам дар ин ҷой ҷойгир аст. Ин масҷид 600 ҳазор намозгузорро ҷой карда метавонад ва дар вақти ҳаҷ бошад то 1 миллион нафар метавонад намоз хонад. Масҷид дорои 10 манораи 105 метра мебошад ва масҷид тақрибан дар солҳои 622 сохта шудааст. Якум масҷидест, ки дар вақти ҳаёти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам сохта шудааст. Боқимонда раҳбарони ислом васеъ карда муқаддасотро оро доданд. Зери гунбази сабз гунбази пайғамбар қабри пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам қарор дорад. Санаи аниқи сохтани гунбаз номаълум аст, аммо тавсифи ӯро дар дастнависҳои қадимии асри 12 бозёфт кардан мумкин аст. Ду халифаи аввал Абубакр ва Умар инчунин дар ҳамин масҷид дафн шуданд. Пас аз ҳиҷрат ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам дар Ясриб қарор гирифтанд. Дертар ин шаҳр Мадина ном гирифт. Дар хонае ки баъдан дар он ҷой ба сохтумони масҷид шурӯъ мекарданд ва шахсан худашон пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам дар сохтумон ширкат меварзиданд. Тартиби банақшагирии ҳамин бино дар сохтумони дигар масҷидҳо дар тамоми ҷаҳон қабул шудааст. Масҷид Алҳарам аз ҳама бузургтарин масҷид дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Муҳимтарин ва муқаддастарин азизи дини ислом Каъба дар ҳамин масҷид қарор дорад. Масҷид дар шаҳри Маккаи Арабистони Саудӣ воқеъ гирифтааст. Услуби меъморӣ меъмории исломӣ. Бинокор пайғамбар Иброҳим алайҳиссалом ва писари ӯ Исмоил алайҳиссалом. Муқаддасот Каъба. Унвон муҳимтарин муқаддасоти ислом. Гунҷоиш 900 ҳазор намозгузор ва дар вақти ҳаҷ бошад то 4 миллион намозгузор. Шумораи манораҳо 9, баландии манораҳо бошад 89 метрро ташкил медиҳад. Сохтумони масҷиди нахустин дар назди Каъба таърихдонон ба соли 638 қоил донистанд. Ҳамчун масҷиди амалкунанда дар соли 1570 маълум буд. Дар муддати фаъолияти худ масҷид якчанд маротиба навсозиҳоро аз сар гузаронид ва аз ҳамин сабаб аз симою меъмории биноҳо нахуст асаре кам боқӣ мондааст. Дар аввал масҷид Алҳарам соҳиби 6 манора буд, аммо дар вақте ки дар шаҳри Истанбул масҷиди Кабуд дорои 6 манора шуд, имоми Макка инро ҳамчун таҳқир кардани муқаддасот эълон кард. Ягон масҷид дар ҷаҳон набояд ба Каъба баробар шавад. Он гоҳ султон Аҳмад як фармон дод, ки дар ҳамин масҷид манораи ҳафтумро бунёд кунанд. Шумо дар канали Лайк ТЖК қарор доред. Мо ҳамеша сипосгузорем, ки шумо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро қадрдонӣ карда лайк мемонед ва ба дӯстонатон мефиристед. Ва аз тарафи канали Лайк ТЖК ба шумо бародарона насиҳате карда мешавад, ки ҳар ҷое бошед ва дар чӣ ҳолате бошед, бо зикри Худо бошед, намозҳоятонро тарк накунед ва агар тавонед, ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.